баҳлул рачушов сокини ноҳияи рӯшонро хабари болоравии нархи барқ нигарон кардааст. ӯ ҳоло дар душанбе дар хонаи фарзандаш меҳмон аст. мегӯяд 800 сомонӣ нафақа мегирад ва вақте пули хадамот аз ҷумла барқро медиҳад, дигар тақрибан чизе барояш намемонад. ӯ ва ҳазорон сокини деҳоти Тоҷикистон аз камбуди барқ низ азият мекашанд. вақте ки барқа нархаша баланд мебардоранд, бояд ки ҳамун сифаташу пура бояд барқ таъмин кунанд мардумо. бар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон сокинон аз 1 апрел барои ҳар киловаттсоат барқ бештар аз 35 дирам хоҳанд спурд. дар ҳоли ҳозир ин рақам ба наздики 31 дирам баробар аст. хаки хеле бадам дар кор нест. қимата 35 дирам. яхел одам шароит дора, надора. одамо серфарзандан, яхелш дора, яхелш надора. бархе сокинон мегӯянд ҳарчанд дар баландошиёна зиндагӣ мекунанд, моҳона тақрибан 300 сомонӣ пули барқ медиҳанд. онҳо нигаронанд ки бо тарофаҳои нав эҳтимол харҷи барқашон ба 400 сомонӣ наздик шавад. 280 сомон ҳозир омадагия. сексиятаги зиндагӣ мекунем 280 сомон. қимат намешид хубтар буд ки халқа мисол қини меёрад одамои бачаҳо дар Россия кор мекардагӣ. ин дар ҳолест ки корхонаҳои талко, азот ва комбинати металлургии Тоҷикистон нерӯи барқро арзонтар мегиранд. дар Тоҷикистон яке ҳамин корхонаҳои калонтарин заводи алюминий аст ки вай қариб 60-70% барқе ки истифода мешавад истифода мекунад. зиндагии аҳолӣ қариб 60-70% Тоҷикистон маълум аст ки зиндагони чандон хуб доранд. ин нарх бар зиёни мардум аст. ширкати барқи тоҷик сабаби боло бурдани нархи барқро шарҳ надод. дар шабакаҳои тақсимоти барқ ваъда доданд ки ин мавзӯъро баъдан шарҳ медиҳанд. қарори афзоиши нархи нерӯи барқ дар ҳоле содир шудааст ки аз тирамоҳи гузашта то ҳоло мардум ба маҳдудият барқ мегиранд. тибқи иттилои расмӣ дар соли 2024 дар кишвар бештар аз 22 миллиард киловаттсоат нерӯи барқ тавлид шудааст, ки 3% зиёдтар нисбат ба соли пеш аст. талаботи солонаи Тоҷикистон дар умум 19 миллиард киловаттсоат гуфта мешавад. кишвар дар соли 2024 ба беш аз 906 миллион сомонӣ ба хориҷ барқ содир кардааст.